Орзуи ҳамешагии ман ин аст, ки шумо зиндагиатон ободу осуда бошад, ҳаёти ширин насибатон бошад ва дар зиндагиатон ҳамеша офтоби бахт нур бошад. Бо ҳамин маъно мехоҳам, ки шумо умри хубу хуше пеш бибаред, зиндагии хубу хуше эҷод кунед. Мехостам оиди баъзан чи ҳамроҳи шумо гап занем. Ин ҳаминҷо якта бародар дорем мо, беҳтарин гап нестай. Официал Сарбозода, официал ҳамин ба даромада ҳамин бародарро дастгирӣ кунед, подписаться кунед. Ин якта маълима Айнуробод, бачаки хуб астай, беҳад бачаки хуб астай. Зинда бошед, зинда бошед. Ҳазор раҳмат, худоро шукр, соз ҳастем, хуб ҳастем. 60 нафар дар эфир ҳастем, лекин 6та лайк намехоҳам инаша. Мехоҳам, ки лайкатон бисёр бошад. Дар бораи баъзан чизо мехоҳам ҳамроҳи шумо гап занам. Иншоаллоҳ, худо насиб кардагӣ бошад, филмам мешавад. Лекин комментариҳоро як муддати муайян дар ноҳияи Айнӣ будам, нахондам. Аммо комментариҳои шуморо хондам, ки нафаҳмидем ин чӣ хеле шуд, модар ай куҷо зинда шуд. Хоҳиш мекунам, ки дуруст тамошо кунед. Ана ҳамон чизҳои задагие, ки буданд, масалан филме, ки масалан қисмати 26 рафт, гуфти худам, кадрҳои хаёл буданд. Аз ин хотир шумо хоҳиш карданӣ ҳастам, ки дуруст тамошо кунед. Ҳазор раҳмат, худоро шукр, хуб ҳастам, тинҷ ҳастам, гап нестаем. Деҳотфн, зинда бошӣ. Як бародари дигар аст, Деҳотфн, як бачае буд аз Кӯлоб. Аслан мардуми Кӯлоб ҳамаш дили бузург дорад, лекин бародари мо кам кам кӯмаки молиявиш дар мо мерасед, мо фаромӯш намекунем. Деҳотфн, худо нигаҳбонат бошад. Сайти ҳамин бародарам дастгирӣ кунед, моли ҳамо ҳастай. Салом аз Қазоқистон, зинда бошед, мардуми Қазоқистон, Тоҷикистон, умуман тоҷикҳое, ки моро мухлисӣ мегиред, пайкунӣ мекунед дар тамоми дунё, зинда бошед. Хоҳиш мекунам, бародарони азиз, ки ан ҳамон филме, ки масалан шумо комментария шуморо хондам, хостам, ки дар ҳамин эфир ҷавоб шумо багӯм, барое ки ҳамаи ӯро ҷавоб гардондан ғайриимкон астааст. Ҳамаи шумо масалан қадру қимат доред дар назди ман, лекин ана ҳамон кадрҳое, ки масалан чӣ хел модар дар ин ҷо зинда ҳаст, онҳо кадрҳои хаёл ҳастанд, кадрҳои хаёл рафтагӣ ҳастанд. Аз ин хотир мешавад кино. Хуб, барои чӣ хаста метобӣ, бародар? Кино мешавад, бародар, намедонам, ҳамин хел худованд ҳамин хел офаридааст мо. Салом, акай Фарух, айноми як тамоми занҳои муҳоҷирро худо нигаҳбон бошад, тамоми мусофирон, на балки модарҳо, тамоми мардуми тоҷикро худованд нигаҳбон бошад. Тарафҳои Москва, ака, зинда бошед, дар куҷое бошед. Салому алайкум. Ва алайкум салом, бародар Фаршо. Алайкум барсалом. Киноро кай мебарорем? Съёмка мекунем ҳамин ҳафта, як қисмате дорем, давомашро съёмка мекунем, иншоаллоҳ, пешкаши шумо мекунем. Ҳаракат мекунем, ки ба қисматҳои ҷамъбастии ана ҳамин кино наздик шавем, зеро ки шумоам намехоҳам, ки он қадар мунтазир бимонед. Баъзан нафарҳо мегӯянд, ки дар як корро наметавонед сар накунед. Гапи шумо ҳам дуруст аст, лекин чизеро, ки офаридгор медонад, мо намедонем. Як моменте мешавад, ки мо мехоҳем съёмка барем, лекин ҳамон гурӯҳи мо тайёр нест. Як вақте онҳо тайёр ҳастанд, ки ман тайёр нестам. Аз ин хотир ҳамин хел камбудиҳо ба вуҷуд мебиёяд, лекин ҳаракат мекунем, иншоаллоҳ, аввалу охир худо ҳамин филма пешкаши шумо кунем, ки то нуқтаи ниҳоӣ тамошо кунед. Салом, дӯстам Фаррухҷон. Алайкум барсалом, ҷаҳони пурғам, зинда бошед. Акай, филми деҳотӣ общий чанд қисм мебарояд? Ай 30 боло, ай аввалу охир худо. Зинда бошед, акай Фаррух, ман мухлиси шумо, зинда бошед. Салом, Фаррух, бародари исломӣ. Алейкум бар салом. Салом алейкум, сози, устод. Ташаккури зиёд, донишҷӯ Саидаҳмад, зинда бошӣ. Раҳмати Худо, бародар, мо филми шуморо бениҳоят интизорӣ мекашем. Илтимос, филмро тезтар барорен, илтимос. Иншоалло, ман шуморо гуфтам. Албатта, ин масъала мушкилии ман ҳаст. Ман намехоҳам, ки мушкилии худамро дар назди шумо арз кунам, барое ки дар ин ҷо ҳар кас ҳар хел мефаҳмад. Лекин иншоалло, съёмка карда истодем. Съёмка карда истодем, ҳатман пешкаши шумо мекунем. Ҳатман пешкаши шумо мекунем. Ҳамин мақсад қатъи хостам шумо қатъи гуфтугӯ кунам. Ҳамин мақсад қатъи хостам, ки шуморо фаҳмонда гузарам, ки масъалаҳое вуҷуд доранд, масъалаҳое ҳастанд, ки ба ҳамин хотир мо натонистем, ки филма пешниҳоди шумо кунем. Лекин мешавад, иншоалло. Кадри хаёл буз, бо такрор мекунам, модар, модаре ки буданд, дар филм бозӣ мекарданд, беҳтарин инсон буданд. Лекин бо амри тақдир хело мо хело фурсат шуд, ки модарро аз даст додем. Намехостем. Ба ҳамин хотир сценарии филми моам он қадар баъзан чизош гум шуд. Фақат як каф дуо. Модарро Худо ҷояшро ҷаннат кунад. Салом, соз, салом, Масчоҳ, ба пеш. Салом, салом, Масчоҳ. Масчоҳ, ба пеш, ина гапат, бародар, ба пеш. Акаи Фаррухҷон, бовар кунед, киноро бениҳоят интизорем. Зинда бошед, акаҷон, миннатдор ҳастам. Фақат гиря мекунам, гиря бисёр намезебад, мард бояд буд. Ислам Таҷик, бародари азизи ман, гапи шумо дуруст аст, лекин ҳамин сценарии филми мо ҳамин чия талаб мекунад. Ҳамин масъала қатъиян мехоҳам як каме гап занам. Масалан, гиря дар мард намезебад. Вақте ки дарда мефаҳмӣ, вақте ки он чиза худат дуруст ҳис мекунӣ, новобаста касе бошӣ, набошӣ, оби дидат мебарояд. Лекин сценарии филми мо ҳамин чиза талаб мекунад. Гиря дар мард намезебад. Намедонам, шеъри кадоме ҳаст аст: гиря кардан баҳри мард осон набуд. Хуб, ким чӣ хел мебиёяд, боз мебиёяд, ки мегӯяд, ки гар бирезад мард оби дидаро, дон ки дарди ӯ дигар пинҳон набуд. Аз ин хотир ҳамин чиз пешкаши шумо мешавад. Ислом Таҷик, гиряи бисёр дар кор нест, лекин мақсади филми мо ҳамин чиз ба алоқамандӣ дорад. Акнун филми мо филми, масалан, комедия неста, ки фақат хандем, ака. Ба ҳамин хотир маъзарати зиёд, ҳамин чиза талаб мекунад, ба ҳамин хотир мегӯем. Салом, барои чӣ кино намебарояд? Мебарояд, иншоалло. Салом, акай Фаррух, соз, як зани муҳоҷир, ҳамин филми интизор, илтимос, ака. Иншоалло, Сафия, зинда бошед, модари азиз. Кино кай мебарояд? Мо дар шаҳри Ленинград интизори филм ҳастем. Иншоалло, ҳамин ҳафта мешавад, иншоалло. Фақат дуогӯи муҳоҷирон бошед. Албатта, ҳама каса дуо мекунем, ки тамоми муҳоҷироне, ки дар дунё вуҷуд доранд, Худованд ҳифзашон кунад. Барори кортия. Салом аз Тавилдара. Зинда бошӣ, акаи Тавилда. Фаррухҷон, ҳақиқатро гап зан, Шамс душмани ҳақиқӣ аст ё на? Ҳамин рӯз баъзан як масъалаи дигар фаҳмидам. Касе мавлавӣ бошад, мегӯяд: имрӯз касе маҳрами асрори касе нест, мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародаршуданӣ нест. Ҳамин рӯз як чизи дигарро фаҳмидам. Чандин нафарҳо, масалан, аз зиндагии худшон баъзан хатоҳоро мегуфтанд, он қадар дуруст аҳамият намедодам, лекин баъзан чизеро фаҳмидам, ки хайр мешуда. Лекин Шамс, дар ин ҷо гап дар бораи Шамс рафт. Шамс, ҳамон сценария ҳамин чизро талаб мекард. Шамс лекин бачаи хуб гӯем ҳам хато намекунем, зеро ки дар баъзан масъалаҳо ҳамроҳи мо буд. Лекин мутаассифона Шамс низ аз филм берун мешавад, барое ки ҳамин хел ҳамин чиз талаб карда мешавад. Лекин як гапа такрортон мекунам: ҳеҷ гоҳ ба ягон кас пурра эътимод накунед, ай худатон намонед. Ай худатон ки мондед, аз олам мемонед. Аз ин хотир сирри дил бо ёри худ ҳарчанд метавонӣ нагӯ. Ёрро ёре бувад, аз ёр ёр андеша кун. Мин баъди худро агар андеша кунед, ҳамун сирратонро дар дил доред, дар ҳар ягон кас фош накунед. Ба фикрам, ҷавобатро гирифтӣ, акаи азиз. Ака бошӣ ё дудар бошӣ. Салом, ака, давоми кинои деҳотӣ каме? Ба қарибӣ, иншоалло, аввалу охир. Худо раҳмат, зинда бошед. Салом, ака, кинора. Зинда бош. Салом, бачаҳои Фархор, зинда бошем, бачаҳои Фархор. Рости гап, бачаҳои Фархор гуфтан, ҳаминҷа ҳама бародарои ман, аксарияти бародарое ки, ҳама бародаране ки, аксарияти бародарое ки хаттишон кор мекунам, аз Фархор ҳастанд. Худо нигаҳшон дорад, тиллоии одамо ҳастанд. Мехоҳам ҳама ҳамин хел бошад. Бачаҳои беҳтарин ҳастанд. Аз қабили бародар, дӯст, рафиқи мо Раҳим Продакшн, бародар, дӯст, рафиқи мо Деҳқонбача Зуҳур ТВ, бахшиш, Зуҳур, Деҳқонбача Зуҳур Собиров. Хуб, бародар, дӯст, рафиқи беҳтарини мо Раҷабалӣ Ибронӣ, хуб, Шамс, дигару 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 дигар, ҳама бачаҳои Фархор ҳастанд. Салом, ака, дар кино деҳотӣ иншоалло ба қарибӣ мешавад. Салому алайкум. Ва алайкум барсалом. Кинои хуб, аммо хола маъқул нашуд, гапҳои безем мезанад. Медонам, лекин ҳамин чиз ҳастай. Шери нарида, зинда бошӣ. Хуб, салому алайкум. Алайкум барсалом. Салом, акаҷон, сози кино кай мешавад? Ба қарибӣ, иншоалло, мешавад. Ҳамин давоми ҳафта ҳаракат мекунем пешкаш. Салом, ака, аз шаҳри Краснодар. Акаи Фаррух, хеле бачаи хуб ҳасти, ака. Дилан, дилан, зинда бошед. Ман худамро баҳо дода наметавонам. Агар ки дар назари шумо хуб бошам, худо мегӯм, ки ҳамеша ҳамин хел бошам. Шумо дуоам кунед, ки масалан тағйир наёбам. Хуб, рост мегӯянд, устод, зинда бошед. Хуб, устод азиз, ба пеш гам нест, сози, зинда бошед, акаи Фаррух. Акаи Фаррух, шумо аз куҷо мешавед? Муҳаммадалӣ Кишваро. Яке гӯяд, ки аз боми ҷаҳонам, акаи Муҳаммадалӣ, дигар гӯяд, ки Хатлон аст маконам. Маро пурсанд агар, хоҳам чунин гуфт, ки ман як тоҷики тоҷикзабонам. Аз Тоҷикистон мешавам, локин аз маҳалбозии мо иллат ба миллат мерасад, мегӯянд. Ҳамин гап дар ҳақ дуруст ҳастай. Зодгоҳи асосии мо ноҳияи Айнӣ аст, деҳаи Дарғ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хобои хуш, Зикрулло, гапа надорам. Хуб кун, ака, бефарае. Ху, акаҷон, ба мисли шумо кам ҳастанд, модаронро чунин ҳурмат мекунанд. Дилан, дилан, мақсади филми манам ҳамин ҳаста, ки ман хатогиҳои зиёд аз баъзан ҷавонҳо, новаста бачаҳо, аз духтарҳо дидагӣ ҳастам, ки шояд ҳамин филми мо сабабе шавад, ки каме ҳам эҳсоси модарро ҳис кунем ва модарҳоро дӯст дорем. Аз ин хотир, хайр, шояд дуруст бифаҳмед баъзан нафарҳо. Ғами дил нагуфта беҳтар, ҳама кас ҷигар надорад. Ин гапҳои он бозиҳои ман нафарҳое мефаҳманд, ки дард мефаҳманд чи ҳастай. Салом, ай Краснодар, ки зинда бошен. Кино кай? Давоми ҳафта мешавад. Раҳмат бар ҳамон падару модаре, ки шуморо тарбия кард. Гап надорам, ака, шумо ҳам зинда бошед. Барои ман аз кинои шумо ҳаминро фаҳмидам: Шамс як ганда буд ва дина мемонад. Суҳроб Ғафуров, ай куҷо? Суҳроб Ғафуров, хоҳиш мекунам, ки дар бораи Шамс чӣ медонӣ, ки ин гапа гуфтестӣ, мемонад? Ака, кино ба ман хеле маъқул шуд. Исмоил, ман аз шаҳри Турсунзода. Зинда бошӣ, ака. Кинои деҳотӣ дар Ҳисор ба навор гирифта гирифтем, як қисмат боз мегирем, иншоаллоҳ. Як бародар аст, Беҳрӯзҷон, худо нигаҳаш дорад, дастгирии зиёд мо мекунад. Беҳрӯз ҳамроҳии падару модараш бениҳоят инсонҳои хуб ҳастанд. Оча дорам Қурбоной, он нафарам, апаи Шабнамам, барои хонаву мошини дигар чи бениҳоят дастгирӣ мо мекунад. Худо нигаҳашон дорад. Дуо мекунем, ки Худованд давлатшона аз ин зиёдтар кунад. Як киноро дар Фархор мегузаронӣ, илтимос, дар Сомончӣ. Қурбон ака, ин гапа дуруст аст. Мо нақшаҳои охири филма дар ягон деҳот бояд бигирем, лекин барои мо шароити ҳамон деҳоте, ки масалан дастгириҳо бошад, агар имконият бошад. Сомончӣ дар чӣ? Дар Ватсап навис, ҳамроҳат гуфтугӯ кунем, агар шавад. Акай Фаррух, зинда бошед. Аттори замон, ту наомадӣ, ту ҳам зинда бошӣ. Бошед, я акаҷон. Ин филми шумо дарсе ҳаст дар зиндагии мову шумо. Зинда бошед. Салом ба ҳамаи шумо, беҳтарин филм. Алайкум барсалом, шумо дам ҳақ. Офарин, зинда, бародар. Лайк мегузорам. Хуб. На бисёрӣ бад гирья кардан дар филм мард ба намезебад гирьяи бисёр. Ҳамин ҷиҳатро дар оянда дар сабти филм ба инобат мегирифтем. Шумо агар ки қисмати 26-ро низ тамошо кардагӣ бошед, мо ва пас аз мактуби модарро хонда ваъда кардагӣ ҳастем. Ҳар як чи аввалу охиру дорад. Ба ҳамин хотир нуқтаҳое мебиёяд, ки шумо тасаввур намекунед, ки то ба ҳамин. Бахшиши зиёд, кадоме дар мо занг зад, ҳамин хотир бахшид. Дар Ворух гиред, бисёр деҳаи зебост. Иншоалло, аттори замон, ҳатман, ҳатман. Ҳама ҷои Тоҷикистон зебост, лекин пеш аз ҳама ман мехоҳам, ки дили зебо инсонҳо дошта бошанд, мисли ана ҳамин Тоҷикистон. То замоне ки дилмо зебо набошад, мо ягон кормо пеш намеравад. Ҳамдилӣ аз ҳамзабонӣ беҳтар аст, мегӯям, ҳамдил бошем. Дар шаҳри Кӯлоб навор гиред, иншоалло. Ёқубҷон, иншоалло. Дар ҳам кай мебурад давомаш? Давоми ҳафта. Номерои телефон парто. WhatsApp 960 46 45, 960 46 45. Қурбон Бибисоро бошӣ, бародари, зиндаву сарбаланд бошӣ, ҳама вақт сарбаланд бошӣ. Гап надорам, очаҷон, зинда бошӣ. Фаррух ҷон, бародугӯ ҳастем, бобогур ҳаққадар Аллоҳ арҷи шави, бародари ҷон. Агар ҳамин Худо насиб кардагӣ бошад, орзуи деринаи дил дорам ман аввал ҳоҷӣ. Гап нест, барои дуои некат, бародари азиз. Худо хостагӣ боша, аввал падар, баъд модар, баъд навбати ман. Ман дар дил дорам, ки аввал Худованд, кош дуо кунем ҳама каса, ки насибам гардонад ҳамон каме маблағу дигару дигар дигар чизро, ки аввал падарҷон, модарҷон, ҳардуи онҳоро роҳӣ кунам, баъд навбати ман шавад. Мехоҳам, гуфтиам худ мо гарени, баъд мехоҳам ин чизро. Ака, ман дар Москва ҳастам, декабрда Тоҷикистон меравам, барои камера гирӣ дастгирӣ мекунам. Ман навор бардор ҳастам, ҳама аппаратура дорам. Гапа надорам, акаҷон, биё. Как раз як филми дигар, «Мерос» дорем, «Фарзанди падар». Иншоалло, ин филм ҷанбаз шавад, сценарий ӯро навиштаистем, якҷоя кор мекунем. Номери телефонтон партоем. Бибисор Қурбонова, 960 46 45, WhatsApp 960 46 45. Салому алайкум. Ва алайкум барсалом. 97 нафар дар эфирем, 51 лайк. Хоҳиш мекунам, лайка биҷихен. Филм бениҳоят ба ман писанд омад. Гам нест, ака Ёқуб. Фаррухҷон, бародарҷон, Суҳроб Ғафуров азиз, ман рафтори шуморо дар кино фаҳмидам. Зинда бошед, акаҷон. Салом, бародар. Ва алайкум барсалом. Салому алайкум. Номи кино чист? Кадом кино? Филми мо филми деҳотӣ асту филми баъдамо «Мерос», «Фарзанди падар». Як филми ҷадиди дигар дорем ҳозир. Баъд аз филми деҳотӣ филми «Сарнавишта» пешниҳодтон мекунам. Се қисмат аст, тамошо кунед, роҳат шавед. Баъд аз он ба навор мегирем мо филми «Мерос». Салом, ба пеш, зинда бошед. Илоҳи Худованд меҳрубон ба ниҳоят расонад, омин. Дар ҳақиқат аввал падарҷон, модарҷон, мо худамон. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, Аллоҳ ҳамамона ҳидоят кунад, омин. Аллоҳу акбар. Номи кинои деҳотӣ, номи кино деҳотӣ. Барои шумо 1000 лайкам кам аст. Зинда бошед шумо, ташаккури зиёд. Акаи Фаррух, сози? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, соз ҳастам. Хайр, филми деҳотӣ баромад, давомаш иншоаллоҳ давоми ҳафта мешавад. Ман барои чӣ эфир кардам? Ки хостам як бор ҳамроҳи шумо гуфтугӯ кунам. Дигар мақсад чӣ буд, ки дар комментария дидам, бисёри бад навиштанд, ки чӣ хел модар мурда буд, аз куҷо зинда шуд. Ҳамин чизро хостам, ки шумо ба фаҳмонам, ки модар дар ҳақиқат фавтидаанд, лекин онҳо дуруст, агар тамошо мекардем, нақшаҳои чи ёдоварӣ буданд, кадрҳои ёдоварӣ буданд. Аз ин хотир филми деҳотӣ баромад мешавад. Худованд нигаҳбонатон, зинда бошед. Давомаша кажда дорем, намебурояд, ака. Иншоаллоҳ, мешавад. Майлаш, Фаррухҷон, мо дар муҳоҷират, вақти корӣ мо сар шуд. Номератонро дар экран нависонед, мо бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. Паноҳи Худо, апаҷони азиз. Гуфтам, номерои мо 960 46 45. Мо бахшиши зиёд, боз занг задам, ки эфири мо ҳамин ҳолат қатъи гирифтор шуд. Филми деҳотӣ чанд серия? Айси болоай. Акай Фаррух, эфир таҳлили шеър бо кай мешавад? Рӯзи ҷумъа, рӯзи ҷумъа, иншоаллоҳ. Атори замон, шеърро ту менависӣ, мардум таҳлил мекунанд, моам якта пешниҳод мекунем. Иншоаллоҳ, рӯзи ҷумъа мешавад. Акай Фаррух, Зинда бошӣ. Гап нест, акаҷон, шумо ҳам зинда бошӣ. Акай Фаррух, дуогӯи тем. Мо ҳам дуогӯи шумо ҳастем, ки Худованд ҳама моро нигаҳ дорад. Салом, бародар, мехостам фаҳмам, ки филм чанд сериал дорад. Ай 30 боло ҳаста, иншоаллоҳ, ай 30 боло ҳастааст. Зинда бошед. Як чи ҳаст, бародарои азиз, медонед, ҳоло агар ки дар як тӯи мо бошем, як сухан мутиян, ки ҳамин як каса табрик кунем, баъзан нафар мо фақат сангзаниро метоем, дар ҳамон ҷо чӣ гуфтан мо наметонем. Баъзан нафарҳое як гапҳое менависанд, ки ай хондана, бовар кунед, иззо мекашид, шаб то саҳара хоба намебарад. Лекин соати 9:00 ҳамаро дар эфир интизор ҳастем. Таҳлили шеър, иншоаллоҳ. Лекин хатогим фақат мекӯвем, бародари азиз. Агар ки баъзан нафаратон медонеду мефаҳм, биёед, бахшиш зиёд, боз кадоми дигар занг зад. Кори мо пеш равад. Аз ин хотир моам мехоҳам, ки масалан ҳама каса кор кунем, то хатогиамон ислоҳ шавад. Гуфтан дигар чизу кардан дигар чи. Манам мехоҳам як кори хуб кунед шумо, аз ман комментария навистан. Дар таги ан ҳамон комментария менависам, ки офарини шумо. Ман гапи шуморо бад намегӯм. Як чизи 2 дақиқа, 3 дақиқа съёмка кунед, ки каме ҳам баҳра бибарем мо. Ба Худо қасам, комментария навиштан аз ман, ки қанд поделиться ш мекунам, ҳамин кун поделиться ш мекунам, ки мардум бибинаш. Бо як худо не, ҳама бародарое ки мешиносам, мана хоҳиш мекунам, ки чизи шуморо поделиться кунанд. Фаррухҷон, бародар, номерои ватсаптона гап бизанед, илтимос. 960 46 45, 960 46 45. Худоҷон, илоҳим, ба ҳамаи муроду мақсадҳо никатон бирасед, садсола шавед, хушиҳои кортият, филми шуда доред. Омин, Аллоҳ акбар. Шумо ҳам ҳамин хел. Фаррух, номерота навис. Салому алайкум, бародар, ба пеш номерома гап задам ку, акаҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сӯзи, акаҷон, ташаккури зиёд, Худо нигаҳбони шумо. Гап нест. Раҳим Продакшн, Раҳим Продакшн, бародари азизи мо, ина дар эфири мо ҳаста. Дӯстат медорем, акай Раҳим. Ҳоло мо васфи тура кардем. Бовар кун, акай Раҳим Продакшн, ту дар мо як қанат будӣ, ҳастӣ, мемонӣ. Аз вақте ки дар Тоҷикистон нести, хай, ин зиндагӣ ҳастааст, ҳар кас ба ҳар самте меравад. Бовар ки худ мо ноҷур, нодуруст, нороҳат ҳис мекунем. Беҳтарин инсон ҳастӣ. Беҳтарин, ака. Бовар кун, ту некиҳое ки дар ҳаққи мо кардагӣ ҳастӣ, ягон вақт фаромӯш намекунем. Агар фаромӯш кунем, кур мешавем. Барое ки аввале ки ҳамин корро мо сар кардем, бениҳоят кори душвор буд. Он дастгириҳои ту, бародари азиз Раҳимҷон, он кору бори ту ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. Аввалу охир Худо. Зинда бошӣ, Раҳимҷон. Зиндагиёт хубай, Раҳимҷон, корот хубай. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, бародар, Аллоҳ шумо ҳам нигаҳбон бошад. Ва алайкум барсалом. Ассалому алайкум, акаҷони азиз. Ва алайкум барсалом. Миннатдор, ака, шукр, раҳмат, ака. Зинда бошед, Раҳимҷон. Акаи Раҳим, хуш омадӣ. Ҳами кадом нафаре ки дар ҳаминҷа ҳастед дар эфир, хоҳиш мекунам, як бор Раҳима ҳамакаса мегӯем хуш омаде, ки барое ки, бовар кунед, Раҳим беҳуда инсонҳоро ҳар номам намемонданд. Раҳим худаш раҳмкунанда аст, дар ҳама корҳои мо раҳм мекард. Акай Раҳим, зинда бошӣ. Бояд такрор кунам, ки кинои «Сарнавишт» бо дастгирии бародари азизи мо Раҳим Продакшн болои нақш омадагӣ аст. Он вақт ман як чиз надоштам, бовар мекунед, як чи надоштам. Анами Раҳим як тактина гирифтагӣ нестай. Ҳоло як клипа барои монтаж кардану пешниҳод кардам, минимум 4-5 ҳазор мекунад. Не ки як кинои 1,5 соата, ғайри як кинои 1,5 соата чандинта клипу саҳнаҳои мо Раҳим бародари азизи мо съёмка кардагӣ аст, як тин гирифтагӣ нестай. Худо нигаҳ дорад, ака. Ягон чизи дунё Беҷавоб неста, иншоалло вақту соаташ биёд, хизмат мекунем. Акаи Раҳим, хуш омадӣ. Ҳама каса гуфтем, ки мегӯем: акаи Раҳим, хуш омадӣ, акаи Раҳим, хуш омадӣ, акаи Раҳим, хуш омадӣ. Салому алайкум. Ва алайкум барсалом, Гулру Наботова. Ҳама каса гуфтем, мегӯем, ки акаи Раҳим, хуш омадӣ, зинда бошед. Корота Худованд илоҳим осон кунад, ки зудтар аз ғарибӣ боз ба Тоҷикистон баргардӣ, дар бар мо бошӣ. Бовар кун, Раҳимҷон. Анами хел, бародарои азизи ман, бародарои ҷонии ман, шуморо низ Худованд нигаҳбон бошад. Гумон мекунам, ки зиндагӣ ҳамин хел камбудиҳо дорад. Баъзан камбудиҳое, ки мо мешаванд, ҳамчун мардона дил дастона дар бораи дилтон монед. Дар ҳамон филм нигоҳ кунед, рақами админ навистага, ҳатман ман мехонам. Дар Ватсап комментария мумкин не, вале ки дар Ватсап мехонам. Дастона дар бораи дилтон монед, сидқан барои ислоҳи мо роҳ нишон диҳед, санг назанед, даст мо гиред. Хуб, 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 хуб. Салому алайкум, саломатӣ. Аҳли оилатон дурустми? Нағз, акои Раҳима, Худо нигаҳ дорад, зинда бошед. Моро ҳазор раҳма. Ака, барои ғарибо як ҳамо байдои ошиқӣ бигӯ. Барои ғарибо, барои ғарибо байдои ошиқӣ бигӯ. Худованд нигаҳтон дорад. Ҳозираш ба дуо мекунем, мин баъдаш ба байтам мегӯем. Худованд нигаҳтон дорад. Раҳим Продакшн, хуш омадӣ, бародар. Чанд қа метавонӣ, ҳамин акаи Фарруха дастгирӣ кун. Гап нест, зинда бошӣ, бесаброна интизорем, зинда бошед. Салом, бародар, саломатӣ мехоҳем. Гап нестай, акаҷон. Филми деҳотӣ қисми бисту ҳози 28, акаи Зикрулло. Ҳози аввал 27, баъд 28, акаҷон. Салому алайкум, ака, сози, тинҷӣ? Алайкум барсалом, Наҷмиддин. Гап нест, ака, зинда бошед. Хуб, касое ки моро шуниданд, гӯш карданд, донистанд, Худо ҳофиз мегӯем. Ҳамин қадар гуфтанӣ будам дар охири эфир, ки баъзан нафарҳо хиёл карданд, ки боз модар зинда аст, лекин такрор кардам, мақсади эфирам ҳамин буд, ки кадрҳои хаёл буданд, аз ин хотир чизи хаёл буд. Зинда бошед. Акаҷон, кино кай мешавад? Ба қариб. Ту кӣ ҳастӣ? Нашинохтумад. Намедонам, ака, чӣ мақсад дорӣ, манам нашинохтумад. Гап нест, Раҳим акаҷонам. Раҳим Продакшн, зинда бошед. Як сухан як оиларо вайрон мекунад, кӯдаки навзодро сарсон мекунад. Як сухан як хонаро мотам оварда, як сухан як деҳаро ғам оварда. Мард бош, ҳамсабурӣ пеша кун, аз барои як сухан андеша кун. Шери Аллоҳ, зинда бошӣ. Беҳтарин гапа гуфтааст: як сухан як оиларо вайрон мекунад, кӯдаки навзодро сарсон мекунад, як сухан як хонаро мотам оварад, як сухан як деҳаро ғам оварад. Мард бош, ҳамсабурӣ пеша кун, аз барои як сухан андеша кун. Зинда бошӣ, Раҳим Продакшн. Гап нест, акаҷон, зинда бошӣ, Раҳимҷон. Ба Худо, акаҷон, беҳад филми зебо. Гап надорам, ака. Салому алайкум, акаи Фаррух, кинои сериал наваш кай мешавад? Давоми ҳафта, акаҷон, иншоалло. Салом аз номи бачаҳои Каздон. Бачаҳои Каздон ҳам дар паҳлӯи деҳаи Дарх ҳастем. Худованд нигаҳтон дорад, Худованд дар корҳоятон барор диҳад. Зинда бошед, хулоса, зинда бошед. Номерои чи, ака? Номери чи? Чӣ номер? Нафаҳмидам, номат чи, ака? Хуб, дар дигар дунёе ба фикрам дил шуд. Ака, дар ҳаққатон дуо мекунем, барои коратон тиҳад. Омин, Аллоҳ акбар. Акаи Раҳим, хуш омадӣ. Гап нест. Салом алайкум, салом аз номи бачаҳои ғариб. Ва алайкум, Раҳимҷон, хуш омадӣ. Гап нест. Раҳмат барои модарҷон, дӯст дорад Фаррухҷон. Гап нест, акаҷон. Баъд аз филми деҳотӣ боз ягон сериал дар нақша доред? Аттори замон, мо сериал дар нақша дорем, «Мерос», «Фарзанди падар», бениҳоят як чизи хуби дигар дорем. Иншоаллоҳ, ки тамошо карда, шумо низ роҳат мебаред. Салом аз бачаҳои Ёвон, акаҷон, беҳтарин филм. Зинда бошед, бачаҳо. Салому алайкум, Фаррух, ай номи бачаҳои Кӯлобҷон. Зинда бошед, бачаҳо. Созен, акай Фаррух, ташаккури зиёд. Салом ай номи бачаҳои политехникум. Зинда бошед, бачаҳои политехникум. Салом аз тарафи Ваданасоз. Зинда бошед, ака. Салом, ман як модар мех аз ҳамин рӯзи соат шумо модари мо ҳастед. Созен, акай Фаррух, алҳамдулилло. Зинда бошед, зинда бошед. Салом, бачаҷон. Ва алайкум, акай Фаррух, ман да Ключ тиҳед, илтимос, ключ тиҳед. Ман ба худо қасам, ҳамин ростӣ гапа бигӯм, ки Усмон шо, ба худо қасам, ман ключ додана наметавонам. Чӣ хеле ҳастай? Агар мепурсам, минбаъда ба ҳаракат мекунам, ки ключ пешниҳод кунам. Ҳамакаса лайкро мезанем. Под гап нест, акаи Шаҳбоз. Дар сериали навбатӣ ман дар хизматам, ака, акаи Фаррух. Яъне дар хизмати чӣ ҳастӣ, Аттори замон? Қатъи мо кор мекунӣ? Иншоаллоҳ, мо ҳам дар хизмат ҳастем. Аттори замон, беҳтарин инсон ҳастед. Ҳамакаса худо нигаҳбонтон бошад. Ба рӯзҳои нек ҳамсӯҳбати шумо шавем. Гуфти худам, худо нигаҳбон. Акаи Раҳим, хушомадӣ. Салом, ака, зинда бошӣ. Бале, зинда бошӣ, Аттор. Салому алайкум. Ва алайкум. Ба худо, акаҷон, филми маъқул шуд, беҳтарин филм. Агар ҳамин маъқул бошад, ҳаракат кунед, дар ҳама ҷо поделиться ш кунед. Худо нигаҳбони шумо бошад. Шаби хуш ба ҳамаи шумо низ, зиндагии осуда насибатон бошад. Салом, Аймазчо, аз Россия, аз шаҳри Тамбовская область. Зинда бошед. Салом, сози хуби, устод? Зинда бошед, хуб ҳастам. Ҳамин вақте ки шумо ҳастем, мухлис. Ака, овоз надорад филми деҳотӣ, чанд серияи дигар. Салом, хуби, устод? Чӣ овоз надорад, нафаҳмидам. Худо нигаҳбони шумо бошад, акаҷон. Ман барои ғарибо ягон кино мебарорем, иншоалло. Гадои Фаррух, зинда бошед, худо нигаҳбон. Бахшиши зиёд, ҳар як корро анҷому оғозу анҷом ҳастай. Фурсати мо ба итмом расид, боз суҳбат мекунем. Худо нигаҳбони шумо бошад. Ман апаи шумо, Фаррухҷон, илтимос, ҳаминро хонед. Ман апаи шумо, Фаррухҷон, очаҷонам қадри тамошо мекардем. Очаҷонам ай даст додам 21 рӯз ҷумъа. Худованд сабрат диҳад. Ин хона мазор аст, агар оча набошад. Гулҳо ҳама хор аст, агар оча набошад. Хайр, сабрат диҳад худованд. Бадтарин лаҳзаҳои зиндагӣ ан ҳамин ҳастай, вақте ки падару модарро аз даст медиҳем. Ака, бахшиш. Салом, акаи Фаррух, аз номи бачаҳои Москва. Зинда бошед. Давраи донишгоҳро ёд кунем, устод, гапҳои шумо рост будай. Худо нигаҳ дорад, худо нигаҳ дорад. Юсуфи Саймурод, дунёи туро зеру забар печ кунад ғам, инҳо ба чӣ кор аст, агар оча набошад? Ака, беҳтарин сухан гуфтӣ, зинда бошед. Ҳамин зиндагӣ аҷиб аст. Як нақли дигар мекунам. Ҳар вақт мехоҳам шумо қатъи хайру хуш кунам, лекин яктад як чизе менависӣ, вақте ки интерес ҳаста, мехоҳам ҷавоб гӯм. Мегӯям, ки хушрӯйтаре аз ту, хушбӯйтаре аз ту, дилсӯзтаре аз ту дар дунё надидам ман, ай модари ҷон, модар. Дар овони хурдсолӣ бингар, ки тифлонат доранд талош ҳар як бигирифта зидомонат, аммо ба дами пирӣ асо ба даст гирӣ, ду чашм ба сӯи дар, кай оянд хабаргирӣ. Аҷоиб зиндагӣ аст. Вақте ки хурд ҳастем, кӯдак ҳастем, аз домони модар канда нестем, ҳамеша домони модарро мегирем. Лекин мутаассиф, вақто ки калон мешавем, бурдаи ном меёбем, он модаре ки барои мо заҳмат мекашид, он падаре ки барои мо заҳмат мекашид, ба гӯшаи фаромӯшӣ меравад. Сахт аст. Аз мукофоти амал ғофил машав, гандум аз гандум бирӯяд, ҷав зи ҷав. Чизе кардем, ҳамонро мебинем. Аз ин хотир намехоҳам настроение шумоам вайрон кунам. Мустафо, кадом вақте ки мехоҳед, ки масалан дар бораи як инсонгарӣ як гапи хуб ҳамроҳи мо суҳбат. Зикрулло не ҳастанд ҳамин хел ҳолатҳо. Худованд нигаҳбони шумо бошад. Худо ҳофиз. Ҳоло боз ягон кас ягон чизи дигар менависад. Занҳои ғариб, додарҷон, филматон чӣ ба дер дер мебарад? Бахшиши зиёд, апаҷони азизи мо, вазъияти молиявӣ ҳастай, аз ҳамин хотир дер дер мебарояд, лекин иншоалло ҳаракат мекунем, ки ба нуқта оварда расонем. Фаррухҷон, дар шаҳри Урус мусофири дар бадари мо ташна ба ҳар як нафари бехабарем, гоҳ ташнагию гоҳ. Суҳроб Ғафуров, беҳтарин акаҷони Фаррух, зинда бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Худо ҳофиз. Бахшиши зиёд.